меборад, вале ин боришҳо дар рӯзҳои охири фасли тобистон аст. Дар баландии қариб 4000 метр аз сатҳи баҳр то рафт ҳаво сарду опоях бастанд. Дарёчаҳои пиряхи партияи гидрографӣ дар ҳавзаи пиряхҳои зарафшон бо ранги шаффоф дубора кристалл шуданд. Дар атроф агар сайёҳу дӯстдори табиате буд, филфавр рӯ ба поён сарозер шуданд. Вале чанд нафари дигар сарфи назар аз тунбоди барф ба боло ҳаракат мекарданд. онҳо пиряхшиносанд. донистану омӯхтан сарфи назар аст чӣ гунагии боду ҳаво пешаи касбашон аст. дар ҳавзаҳои пиряхҳои зарафшону гармо, хирсону абдуқаҳор, фетченкову ғун, кофарниҳону сурхоб ва бартангу карокул чунин ҳолат дар фасли тобистон ҳам хеле зиёд ба чашм мерасаду мутахассисони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ин лаҳзаҳоро барои таҳқиқ айни муддао медонанд. ҳарчанд дар чунин баландиҳо лаҳза ба лаҳза хатар зиёд мешавад. бояд омода буд. ҳар як экспедитсияи илмӣ дар маркази мазкур қаблан тарҳрезӣ гардида ҳар як ҷузъиёт ба таври алоҳида бозбинӣ мешавад. усулҳои инноватсионӣ дар глитсология яке аз усулҳое мебошад ки ҳамавақта онҳо дар инкишоф ҳастанд. пеш аз ташкил намудани экспедитсияи худ мо бояд ки усулҳои нав ки ҳастанд онҳоро мо бояд ҳаматарафа таҳлил намоем ва онҳо бояд ки аз ҷиҳати техникӣ дастрас бошанд, аз ҷиҳати илмӣ онҳо асоснок бошанд ва аз ҷиҳати иҷроишон онҳо 100% аз тарафи иштирокчиёни экспедитсия бояд ки онҳо иҷрошаванда бошанд. усулҳои инноватсионӣ дар глитсология, дар илми пиряхшиносӣ муайян карда шуда буданд ки ҳамагӣ 65 пиряхи ҳаракаткунанда ҳастанд. 65 пиряхи ҳаракаткунанда аст ва ин аз ин зиёда аз 40 пиряхон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. лекин имрӯз тадқиқотҳое ки ба мо дастрасанд муайян шуданд ки шумораи онҳо аз 1000 зиёд аст. мумкин аз 1000 2000 зиёд бошад. ҳар як ин пиряхро мо бояд ки тадқиқ кунем ва муайян кунем ҳолати онро ва мувофиқи нишондодҳои маҳворагӣ он ҷойгиршавии онро муайян мекунем ва баъди як сол онро ба кадом ҳолат аст ин низ муайян карда мешавад. масалан таҳлилҳои ин пирях нишон медиҳанд ки соли 2021 ва 22 он дар ҳолати мувозинатӣ аст ва он дар ҳаракат нестад. барои он ки ҳамаи нишондодҳое ки дар ин харита аст нишон медиҳанд ки он дар ҳолати оромӣ аст. аслан сафарбарии кормандон ба экспедитсияҳои илмӣ аз марҳилаи омодагӣ шурӯъ мешавад, вале ҳар як экспедитсия идомаи омӯзишҳои пайдарпай аст ки моҳу солҳо идома мекунад. таҳлили балансмассаи пиряхи зулмард бо таҳлили гидрологие ки мо дар онҷо гузарондем чӣ гуна анҷом расид? яъне муқоисаи ин маълумотҳо чӣ гуна шуд? барои дақиқ муайян намудани обшавии пиряхҳо мо дар назди пиряхи зулмард дута посои гидрологӣ насб намудем. ин имконият медиҳад ки дақиқи обшавии пиряхро мо муайян намоем. новобаста аз ине ки танҳо дар пиряхи зулмард инчунин дар пиряхи ҳавзаи дарёи ғунд насб намудем, дар пиряхи якарча болои дарёи варзоб, дар пиряхи ГГП ҳавзаи дарёи Искандаркул низ чунин посгоҳи гидрологӣ насб намудем ки барои дақиқият муайян намудани яъне ки обшавии пиряхҳоро дар фасли тобистон зимин дар 4 фасл муайян менамояд. бисёрҳо фикр мекунанд ки агар мо тавозуни пиряхро муайян кунем ин ҳолати пиряхро куллан нишон медиҳад. не, дар асл хел нест. барои ҳамин ҳам мо тасмим гирифтем ки бояд ки ҳатман ҳолати гидрологӣ обшавӣ онро мо пурра омӯхтем. беҳуда нагуфтам ки машварат идроку ҳушёрӣ диҳад. мутахассисон дар рафти экспедитсия беш аз 20 номгӯи ташхису таҳқиқи зинаи аввалро ба анҷом расонида баъдан кор дар озмоишгоҳу утоқҳои корӣ идома меёбанд. ҳамкорӣ бо агенти амнияти химию биологӣ радиатсионӣ ва ядроии лабораторияи изотопӣ кушода шудааст. мо кори худро фаъолтар кардем. не ки обҳои пиряхҳо ва обҳои ҷараёниро инчунин боришҳоро шумо бояд ҷамъ кунед дар 5 нуқтаи дар ҷумҳурии Тоҷикистон.
ҳар як муҳаққиқу кӯҳнаварде ки дар болои пиряхҳо қадам мезанад соли аввалинаш чунин аст. Пиряхҳо чӣ гуна шакл гирифтаву маҳз кадом омил боиси умри ҳазорсолаҳо бошад? пиряхҳо вобаста аз ҷойгиршавӣ, вобаста аз минтақа дар сатҳҳои гуногун ҳастанд. ҳатто дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам пиряхҳое ҳастанд ки дар баландии 2900 2400 ҳатто вуҷуд доранд, лекин пиряхҳои дигар ҳастанд ки аз баландии 4000 метр он тараф ҷойгир ҳастанд. барои ҳамин ҳам яке суоле ки пайдошавии онҳо, таназзулёбии онҳо ин вобаста аст ба минтақае ки онҳо ба вуҷуд омаданд. масалан ҳозир мо барое ки кай онҳо ба вуҷуд омаданд, мо усулҳои радиоизотопиро ба роҳ монда истодем ва айниқ муайян мекунем ки пиряхҳои мо чанд сола аст. ин пешгӯиҳои ман тадқиқотҳои илмии асоснок надорам, мо онҳоро бояд ки муайян кунем, лекин омилҳои пайдошавӣ ин якумаш ин ки ҳарорати ҳавост, дуюм ин аз сатҳи бар дар кадом баландӣ ҷойгир шудааст ва аз ҳама муҳимаш ин гардиши боду ҳаво дар ҳамон минтақа ҳастанд. барои он ки манбаи инкишофёбии пиряхҳо гуногун ҳастанд. мо наметавонем гӯем ки фақат аз як боришот аст. масалан дар помири шарқӣ боришот ҳамагӣ 30-40 аз 50 миллиметр зиёд нестад, лекин дар болои пиряхҳо мо ҷамъшавии барфро то 100 сантиметр 120 сантиметр мебинем ва инчунин омилҳои инкишоф ёбидани пиряхҳо ин фуромадани тармаҳо ҳаст. мисолан пиряхҳое ки водигӣ ҳастанд онҳо асар машна мегиранд аз фуромадани тармаҳо. барои ҳамин ҳам мо ташаккулёбии пиряхҳоро то имрӯз суоли ҷавоби дақиқ дар сатҳи ҷаҳонӣ вуҷуд надорад ва инро доимо дар ҳамаи конференсҳои бонуфузи сатҳи баланд ба миён меорад. маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳои тоҷикистон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 27 марти соли 2018 дар раванди эълон гардидани 10-солаи байналмилалии амал ва барои рушди устувор солҳои 2018-2028 таъсис ёфта ба роҳ мондани тадқиқотҳои бунёдӣ ва бо истифода аз технологияҳои муосири инноватсионӣ даққи муайян намудани шумора, масоҳат, ҳаҷм ва раванди коҳишёбии пиряхҳо ва роҳҳои пешниҳоди ҳифзу таҳкими он дар шароити тағйирёбии иқлим дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. иқдоми мамлакати мо дар ҳамкорӣ бо созмони милали муттаҳид дар сатҳи ҷаҳонӣ дар тақвим санаи нави барои башарият басо муҳимро эҳё намуд. ин ташаббуси панҷуми ҷаноби олӣ мебошад ва ҳукумати ҷумҳурии мебошад ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хубӣ пазируфта шуд. ин ба илми пиряхшиносӣ чӣ медиҳад ва ҷумҳурии тоҷикистон чӣ медиҳад? ҳаминро бояд қайд кард ки илми пиряхшиносӣ илми ҷавон аст, мушкил аст ва барои ҳамин пиряхҳои ҷаҳонро дар 50 сол як маротиба меомӯхтанд. солҳои 1887, соли 30, соли 57 ва 2007-2008. масалан соли 2007-2008 барои омӯзиши пиряхҳо аз Арктика то Антарктида зиёда 60,000 олим дар давоми 2 сол омӯхтанд ҳолати пиряхҳоро дар давоми 2 сол, ки Тоҷикистон ҳам дар он ҷо шомил буд ва пешниҳоди Тоҷикистон буд ки дар баробари омӯзиши пиряхҳои қутбӣ пиряхҳои континенталӣ ҳам омӯхта шавад, ки ба хубӣ пазируфтанд ва Тоҷикистон шомили ин тадқиқотҳо буд. умуман барои чи дар 50 сол як маротиба, барои чуноне гуфтам ин ҳам заҳматталаб аст, ҳам яке аз хароҷоти ҳам зиёд аст. ташаббуси ҷаноби олӣ ки соли 25 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо пешниҳод карда шуд ва инчунин дар ин раванд созмон додани як фонди байналмилалӣ ки метавонад тадқиқотҳоро ба тариқи доимӣ маблағгузорӣ кунад, ки онҳо барои он ки соли 2007-2008 ҳангоми ки дар созмони милали муттаҳид оид ба гузарондани соли байналмилалии қутбӣ эълон шуд, намояндаи созмони милали муттаҳид чунин гуфт ки ягон давлат дар ҷаҳон имконият надорад ки дар танҳоӣ пиряхҳоро омӯзад. ҳатто пиряхҳои ҳудуди давлати худро омӯхта наметавонад.
барои ҳамин ҳам имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ва сиёсат ба шарофати сиёсати имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 15-20 давлатҳои ҷаҳонӣ бо мо ҳамкорӣ доранд ки пиряхҳоро омӯзанд. барои ҳамин ҳам ташаббуси ҷаноби олӣ инчунин рӯзи 21 рӯзи ҳифзи пиряхҳо эълон карда шуд ва соли 25 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва фонди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо. яъне ки дар маҷмӯъ ино имконият медиҳад ки як марҳилаи нави омӯзиши пиряхҳо ба вуҷуд ояд. соли 2019 ҳангоми конгресси байналмилалӣ оид ба обу ҳавошиносӣ буд. ҷаноби олӣ дар он ҷо баромад карда чунин суханронӣ карданд ки маълумот оид ба тағйирёбии иқлим, маълумот ба ҳолати пиряхҳо хеле ҳам зиёд аст, ҳатто ки гӯем ки аз ҳад зиёд аст, лекин асоси илмӣ ҳамагӣ мумкин аз 10% зиёд набошад. аз 10%. ин хеле ҳам ташвишовар астак. барои ҳамин маълумотҳо гуногун ҳастанд, усулҳои омӯзиш гуногун ҳастанд, бо якдигар муқоиса кардан ғайриимкон аст. ва ин пешниҳоди ҷаноби олӣ имконият медиҳад ки мо далелҳои илмӣ раднашаванда дошта бошем. дар муддати 5 соли фаъолият заминаи тадқиқоти бунёдии ҳолати кунунии яхбандӣ ва захираҳои об гузошта шуда, дар ин раванд таъсири тағйирёбии иқлим ва пиряху қабатҳои барфӣ усулҳои муосири омӯзиши навоварона ба роҳ монда шуд. ҳамасола то 30 экспедитсияҳои илмӣ ба ҳавзаи пиряхҳои мамлакат таъсис ёфта, насли нави муҳаққиқони соҳа дар ҷодаи илми пиряхшиносӣ ҷалб гардиданд. дар тӯли 5 соли фаъолияти кориам дар тамоми ҳавзаҳои ҷумҳурии тоҷикистон корҳои саҳроӣ ба анҷом расонда аз вазъи кунунии пиряхҳои тоҷикистон бохабар шудем. яке аз бахшҳои асосӣ ин гузарондани корҳои экспедитсионии саҳроӣ мебошад. ҳарсола экспедитсияҳои илмии тадқиқотии худро дар болоби ҳавзаҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла ҳавзаи дарёи зарафшон, ҳавзаи дарёи болоби дарёи варзоб, ҳавзаи дарёи ғунд ва ҳавзаи болоби дарёи сурхоб ва кӯли қарокӯл ҳамаҷониба гузаронда мешавад. дар ҳар як экспедитсие ки мо иштирок менамем аз ҷумла корҳои гидрологӣ ва гидроциологӣ гузаронда мешавад бо воситаи баланс массаи пирях, бо реперҳое ки бевосита дар пиряхҳо насб карда мешавад. бо воситаи ин реперҳо мо метавонем ки мувозинати пиряхро муайян намоем. пиряхҳо набз доранд, басо ҳассосу нозук дар қиболи нурҳои офтобанд, вале хосияти зиёд доранд. бо виқор шукӯҳи кӯҳистонанд ва кӯҳи баланду пирях чун рангин камон якдигарро пурра мекунанд, боз манбаи об василаи ҳаёт мебошанд. ҳар як экспедитсияи илмӣ аз рӯи нақша таҳризӣ гардида тадқиқоти доманадорро тақозо менамояд. ҳоло муҳаққиқон аз шуъбаи мониторинги пиряхҳо, криосфера ва глитсология Хусрав Кабутов ва ҳофиз Наврӯзшоев дар ҳавзаи дарёи ғунд машғули таҳия бар асноди баланс масса, яъне мувозинати пирях дар минтақаи ҷамъшавии пирях мебошанд. дар бозгашт маълум ки аз кори имрӯза мамнунанд ва рафтан то хаймаҳо барояшон худ як истироҳати дигар аст, вале дар идома рӯзи дигар онҳо дастгоҳу таҷҳизоти вазнаш зиёдеро то боло бардошта оварданд. дар ин баландии қариб 5000 метр аз сатҳи баҳр роҳгардии муқаррарӣ худ барои аксар мушкилу як навъ хатар ҳам дорад, вале қаблан дар марказ ҳар як корманд аз лиҳози рӯҳиву ҷисмонӣ омода мешавад. кор бо дастгоҳи паробур ки технологияи муосири барои то жарфи тарма гузоштани дастгоҳҳои муоинаи фосилавӣ кӯмак менамояд ва дар соҳа яке аз дастгоҳи нодир ба ҳисоб меравад, зеро ҳар моҳа маълумот аз ичии об то дараҷаи кристаллшавӣ то обшавии сатҳи гуногунро ба таври худкор коркард менамояд. мо тамоми пиряхҳое ки дар тоҷикистон ҳастанд ба тариқи рақамикунӣ гузарондаем аллакай ва харитаҳоро ба даст овардем ки ба мо имконият метиҳанд ки ҳолати пиряхҳо, ҷойгиршавии онҳо, масоҳати онҳоро маълум созем ва инро мо дақиқ метавонем маълумотҳо ҷамъоварӣ кунем, координатҳои онҳо, дарозии онҳоро маълум кунем, баландӣ аз сатҳи баҳр. ҳама ин натиҷаҳоро мо метавонем бо воситаи барномаҳои ҳозиразамон, барномае ки мо истифода мебарем, дастрас кунем ва истифода барем
ва маълумотҳое ки дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф мешаванд ба даст биёрем. экспедитсияҳои ҳамасола имкон дод ки дар ҳавзаи дарёи ғунд ҳолати пиряхҳои мавҷуда пурра омӯхта шаванд. дар ҳавзаи дарёи ғунд 217 та пирах мавҷуд буда масоҳати умумии онҳо 609 километри квадратиро ташкил медиҳанд. аз ин ҳам бошад ҳавзаи дарёи ғунд масоҳати умумиаш 13700 километри квадратӣ буда дарозии он 296 километрро ташкил медиҳад. дар тӯли чанд соли охир маркази омӯзиши пиряхҳо дар ҳавзаи кӯли Карокул тадқиқот гузаронида барои таҳияи атласи пиряхҳои Тоҷикистон мавод ва асноди зарурӣ ҷамъоварӣ ва коркард гардид. дар акс мо мебинем ҳавзаи кӯли Карокул ки дар ин ҷо ҳам пиряхҳоро рақам мекунем ва барои маълум кардани аз кадом дарёҳо мераванд ҳамзамон боз дарёҳоро рақам мекунем. дар баъзе ҳолатҳо пиряхе ҳаст ки дар каталоги пиряхҳои шӯравӣ ҳаст ва мо онро дар аксҳои кайҳонӣ намебинем ва ин ба мо имконият медиҳад ки пиряхҳое ки тамоман кӯҳиш ёфтанд аз байн рафтанд маълум кунем ва ин гуна пиряхҳо низ ҳастанд. мисол дар ҳавзаи дарёи Маркансу як пиряхи бо рақами 75 айбан рафтааст. кашфи пиряхи зулмарти шарқӣ дар қаторкӯҳи Зулмарт дар пиряхшиносӣ як падидаи ҷолиб буда ҳамин гуна пиряхшиносӣ илми хеле шавқовару душвор ва маънии муҳаққиқи асил буданро дорад. ҳавзаи дарёи ғунд дар болооби ин ҳавза дар дарёи нӯҳ чашма як пиряхро интихоб намуда ҳамасола дар ҳамон пиряхи номери 457 ҳамасола корҳои сароӣ ба анҷом мерасонем ки ин ба мо имкон дод ки тавозуни ҳамин пиряхро дар муддати 3 сол омӯхта чӣ қадар об ва чӣ қадар боришоте ки мешавад чӣ қадар пирах ғизогирӣ ва камшавии пирахро ҳисоб кунем ва аз давраи солҳои 2020-2022 ба мо муяссар шуд ки тавозуни пирахро ҳисоб кунем ки бо ҳисоб меёна ин пирах дар як сол қариб 3 сантиметр ҳаҷми худро аз даст медиҳад. ғафси ин пирах боша ғафси ҳама ҷои калонтаринаш ғафстаринаш бошад 85 метрро ташкил дода ҳаҷми умумии ин пирах 0.056 километри кубиро ташкил медиҳад. ҳамасола дар ин мавзеъ экспедитсия дорем чунки дар ин ҷо дар як пиряхе ки бо рақами 139 ишора шудааст ва мо онро номгузорӣ кардем Зулмарти шарқӣ барои он ки ин пирях дар қаторкӯҳи Зулмарт ҷойгир шудааст. аз амин ҳисоб Зулмарти шарқӣ онро номгузорӣ кардем ва ҳамасола мо дар ин пирях тадқиқот мебарем. натиҷаи тадқиқоти 4сола дар ҳавзаи кӯли Карокул барои мутахассисони ҷавон бо роҳбарии профессор Абдулҳамид Қайюмов имкон дод ки навовариҳои инноватсиониро мавриди истифода қарор диҳанд. мо аз соли 2018 сол шурӯъ кардем омӯзиши ин пиряхро бо воситаи мувозинати ҳаҷм ва аллакай 4 сола натиҷа гирифтем ва ҳама ин маълумотҳо ба маҳзани ҷаҳонии пиряхҳо ворид шуданд. масоҳати пиряхи Зулмати шарқӣ 3.1066 километри квадратӣ аст. омӯзише ки мо бурда истодем мувозинати ҳаҷми пиряхҳо на дар помири шарқӣ ва ба фикрам ки на дар помири марказӣ ин гуна тадқиқот бурдагӣ набуданд. кӯли Карокул бо масоҳати 380 километри мураббаъ дар баландии 4000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. дарозии ин кӯли пиряхӣ 33 ва паҳноияш 23 километр буда бо василаи оби пиряхҳои дарёҳои Мускул ва Қароҷилға пуроб гашта ҳавза аз 412 пирях иборат мебошад. умуман маркази мо тамоми ҳавзаҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро зери назорат гирифтааст
барои он ки мо зиёда аз 50 экспедисия ташкил кардем ва экспедисияи пайдарҳамӣ чӣ дар ҳавзае ки аз ҳама дуртарин ва мушкилтарин буд ин ҳавзаи кӯли Қароқул буд. Боло оби дарёи Панҷ мо кӯра дар он ҷо зери назорат гирифтем ва дар он ҷо истгоҳи метеорологӣ ва глитсологӣ худро дорем. Дар боло оби дарёи Ванҷ, дар боло оби дарёи Сурхоб ва аз соли 2021 сар карда Хингоб ҳам зери назорат аст ва дар он ҷо мо яке аз дидбонгоҳҳои бузурги худро гузоштем ки дар сатҳи ҷаҳонӣ он хелеам гӯем ки беназир аст, хато намекунем. Инчунин дар боло оби дарёи Зарафшон ки мо дар инҷо ду-се дидбонгоҳи худро дорем ва боло оби дарёи ҳавзаи Варзо. табиати помир аҷобати зиёд дорад. пиряхҳояш дар умқи кӯҳҳои баланд аз назар ниҳон буда. дар помири шарқи кӯли дигари зебои Тоҷикистон Рангкул дар баландии 3734 аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, ки масоҳаташ ба 36 километри мураббаъ баробар мебошад. як қисми дарёҳои ҳавзаи Ғунд ба кӯли мазкур рехта, аз канораш дарёи Ғунд ҷорӣ мешавад. дар рафти рақамгузорӣ мо қариб 40 пирах навро рақамгузорӣ карда, қариб 20 пирахи ин ҳавза тамоман нест шудагианд. агар кас ба шукӯҳу шаҳомати дарёи Панҷ нигарад, ҳеҷ бовараш намеояд, ки ин дарёи бузург аз чакраобҳои пиряхҳо ба як руди азим мубаддал шудаву иқтидори бузурги иқтисодиро дар мавҷҳояш ба намоиш мегузорад. пиряхҳо таназзулу эҳё мешавад, вале омӯзишаш як занҷираи илмиро дорад. бояд пайваста мониторинг гузаронида шавад. сабабҳояш ба аксар маълум аст: тағйирёбии иқлим, коҳишёбии сатҳи пиряхҳо ва боз омилҳое ки ба хатари экологӣ марбутанд. пиряхи Федченко хеле ҳам бузург буд. Далелҳои илмӣ нишон медиҳанд ки пиряхи Федченко 100,000-150,000 сел пеш мисол то қариби то ноҳияи Лахш омадад. барои ҳамин яхбандии Лахш онро мегӯянд. яъне ки боришот зиёд буд, ҳарорати ҳаво мутобиқ буд ва пирях қадар бузург буд ва аз гардиши обу ҳаво ба гардиш ва ҷараёни обу ҳаво таъсир расон ва он қафо гашт ва имрӯз он ҳолате ки мебинем ин ҳолати кунунии пиряхи Федченко аст. ба ҳамин нигоҳ уман ҳангоми пиряхи Федченко системаи пиряхҳои Федченкоро ба назар дорем ки дар ҳудуди он 100 пирях ҷойгир шудааст. баъзе он пиряхҳо ба қисми асосии пирях ҳамроҳ ҳастанд ва қисми онҳо ҷудо шуданд, лекин системаи ягона дорад ки камшавӣ зиёдшавӣ онҳо вобастагӣ доранд ба ҳарорат, ҷойгиршавӣ ва гардиши фазо. одатан дар фасли тобистон дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат бориши барф ба амал меояд. азбаски экспедисияи илмӣ дар ҳавзаи дарёи Зарафшон авзои табиати минтақаро медонанд, ба кори худ идома доданд, зеро баъди 2 соат боз абрҳо пароканда ва офтоб баромад. садои ҷоришавии дарёчаҳо аз қаъру сатҳи пиряхҳо дар кӯҳҳо акси худро дорад. ба қавли олими маъруф Абдулҳамид Қаюмов, одатан дар баландиҳои беш аз 4500 метр аз сатҳи баҳр дар ҳавзаҳои пиряхҳои мамлакат баъд аз нисфирӯзӣ то чанд соати дигар барф меборад. худи ӯ ҳамчун муҳаққиқ дар байни ниҳодҳои илмии ҷаҳонӣ як олими машҳур аст. ҳанӯз соли 1985 дар ҳайати олимони собиқ шӯравӣ дар экспедисияи илмӣ дар қитъаи Антарктида иштирок намуда, баъдан дар ҳайати олимони машҳури ҷаҳон соли 2009 бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тадқиқоти навбатии Антарктида тӯли 3 моҳ масъалаҳои гармшавии иқлимро коркард намудааст. ҳоло дар қитъаи Антарктида дар байни дигар давлатҳое ки ба омӯзиши ин қитъаи дурдасти дунё машғуланд, парчами давлатии Тоҷикистон гузошта шудааст. барои он ки масалан агар як ҳозир мо тагим ҳолати пиряхҳоро, яъне ки ба вуҷуд омадани онҳо вобастагӣ дорад ба ҳолати пиряхҳо. масалан пиряхҳои Қароқурум ва пиряхҳои Помир онҳо инкишоф ёфта истоданд ва онҳо нисбатан устувор ҳастанд ба пиряхҳое ки дар Аврупо ҳастанд. онҳо аз байн рафта истоданд. ҷойгиршавии пиряхҳои Аврупо нисбатан дар поён аст ва ҳаҷми онҳо гуногун аст. масалан ташаккули ёфтан ё ҳаҷми пиряхи Федченко ки бузургтарин пирях
дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. умуман таҳлилҳои аввалия нишон медиҳанд ки ин самти ҷоришавии ҳаво аст. мисол он боришоте ки аз минтақаи баҳри миёназамин ва аз қисми шарқӣ шимолӣ ва ҷанубӣ меояд умуман ҳаракат мекунад ба боло дар пиряхҳои ҳимолой ва ҳисори ҳимолой бисёр онҳо монеат мешаванд. лекин бо он шамолҳое ки гардиши ҳавои ёки ҷараёни ҳаво ҳаст ба пиряхи фечи гоҳангӯй ҳаракат мекунанд, бисёри резиши ёки суръати он ёки боришот дар ин ҷо нисбатан зиёд дида мешавад. кормандони шӯъбаи гидрометеорология, ҳифзи пиряхҳо, тағйирёбии иқлим ва адаптатсия чун дигар шӯъбаҳои марказ аксар ҷавононанд, вале дар натиҷаи иштирок дар экспедитсияҳои гуногун ба қавле пухта шудаанд. зимни ҳар як сафар то ҷузъиёти хурду оддиро ба назар мегиранд. яке аз муҳаққиқони ҷавон Ардамер Ҳалимов бештар дар ҳавзаи болооби дарёи Зарафшон тадқиқот гузаронидааст. маркази нӯши пиряхҳо имрӯз тамоми пиряхҳоро ба таври мониторинг, ба таври барномаҳои истехнологӣ, яъне ки рақамгузорикунӣ ва ҳаҷми пиряхҳоро аллакай имрӯз ба таври техникӣ тамом намудааст. ва ин каталоги атласи пиряхҳо зиёда аз 12 яъне ки томро дар бар мегирад. ва яке аз томҳои он ин ҳавзаи дарёи Зарафшон мебошад ки тибқи маълумотҳои каталоги пиряхҳои шӯравӣ, яъне ки дар ҳавзаи дарёи Зарафшон 1272 пирях мавҷуд аст. ва ин пиряхҳо аксари пиряхҳои калон дар болоби дарёи Масҷор ҷойгир мебошанд. ва имрӯз мо тамоми корҳои ба таври техникиро ба итмом расондаем ва аллакай ин каталог атлас ва каталог дар арафаи чоп аст. дар ҳавзаи пиряхҳои Зарафшон беш аз 1272 мавҷудияти пиряхҳо ошкор шуда ба таҳқиқу мушоҳида фаро гирифта мешаванд. тибқи маълумотҳое ки мо гузарондем, яъне ки пиряхи водии Зарафшон, худи пирях бо номи ки ҳавзаи водии Зарафшон ном гузорӣ шудааст дар болоби дарёи Зарафшон, яке дар шоҳоби дарёи Масҷор ҷойгир аст. пирях бо рақами 202 аз рӯи пиряхҳо каталоги пиряхҳои шӯравӣ рақамгузорӣ шудааст ва ин худи пирях масоҳаташ тибқи каталог 38.7 километри квадратиро ташкил медод. дар соли шӯравӣ ки охирон, яъне ки ин каталоги пиряхҳо соли 1980 ба чоп баромадааст ва имрӯз тибқи маълумотҳои мо пирях масоҳати худи пиряхи рақами 202 пиряхи Зарафшон 35.2 километри квадратиро ташкил мекунад. ва ин далели он аст ки яъне ки аз соли 1980 то инҷониб, яъне ки тағйирёбии иқлим таъсири худро бешак шубҳа ба пиряхҳо расонида истодааст. ва яке аз боз пиряхҳои назоратӣ ине ки пиряхи ГГП мебошад ки гидрографически партия дар болооби ҳавзаи дарёи Искандаркӯл ҷойгир аст ва ин пиряхи назоратӣ мебошад. аз солҳои шӯравӣ тадқиқотҳои илмӣ бурда истоданд ва имрӯз мо тибқи маълумотҳои мо пиряхро ба кулли омӯхтем ва тибқи аксҳои кайҳонавӣ масоҳати пирях имрӯз 0.4 ташкил мекард. ин худи пиряхи Зарафшон аст ки бо рақами 202 ишора шудааст ки масоҳати ин муайян аст ва ин бошад шохобҳои ҳамон пирях мебошад ки аз мисол пиряхи Толстов аст, баъд пиряхи Назаралоқ аст. инҳо номгузорӣ шуданд ба тибқи каталог пиряхи Фарахно мебошад ва ин ҳавзаи дарёи ҳамон Зарафшон бошад ки инҷо яъне ки пиряхи Парах аст, Ярхич аст, Парак аст. ин пиряхҳо аксари ин пиряхҳо назоратӣ фарз кардем мисол пиряхи Рама ки ҳар сола ки дар даврони шӯравӣ тадқиқотҳои глитсиологӣ мегузаронад, бар пиряхи Зарафшон тадқиқотҳои глитсиологӣ мегузаронад. дар ин раванд ҳаққи пиряхҳои Рама, яъне ки Турор, Росинҷоро ҳам ин пиряхҳоро ҳам яъне ки тадқиқотҳои глитсиологӣ мегузаронанд. ҳамин гуна насби дастгоҳҳои мушоҳидаи фосилавӣ дар ҳавзаи пиряхҳо имконият медиҳад ки мушоҳидаҳо давоми солро дар бар гирифта бисёр саволу муаммоҳо коркард шаванд. ин имконият медиҳад ки мо ҳамна ҷамъ кунем, боришоти инро ба ин муқоиса муқоиса мекунем, мекунем. тадқиқотҳои изотопӣ гузаронем. албатта тадқиқоти изотопӣ мегузаронем. мо боришотро аз 8 саҳар то 8 бегоҳ мегирем
дар боварда дар лаборатория аввал мо чек мекунем чанд қабор шуд аз 8 саат то 8 бега борас дар лаборатория медем қатраи даркора ба амон об даркора барои таҳлили изотопишон мегиранд. боришот имконият медиҳад ки мо ҳам миқдори боришотро муайян кунем, ҳам олудагӣ ина муайян кунем ки аз чӣ олудагиҳои химикавӣ дорад ё ки надорад. дар ҳошияи эълон гардидани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 кормандони маркази омӯзиши пиряхҳо силсилаи тадқиқоти бунёдиро густариш доданд. 13 та экспедисия ки болоби дарёи варзо пиряхи якарча, болоби дарёи зарафшон пиряхи ГГП, болоби дарёи ҳавзаи Каракул пиряхи Зулмард 139, болоби дарёи ҳавзаи Ғунд пиряхи ҳавзаи дарёи Ғунд ва инҷониб болоби дарёи Сурхоб ки дар пиряхи Қизилсуғ гузаронда шуд. Экспедисияи илмӣ аз шӯъбаи маркази омӯзиши пиряхҳо. дар муддати чанд соли охир рақамикунонии ҳавзаи пиряхҳо ба охир расида ба таври васеъ мониторинги онҳо бароҳ монда шудааст. ҳар як ҷузъиёти хурд ҳам мавриди омӯзиш қарор дода мешавад. аслан пиряхшиносӣ бахши илмест ки ба метрология, астрофизика, химия, биология, табиатшиносӣ ва тиб зич алоқаманд аст. алҳол дар сатҳи ҷаҳонӣ яке аз аввалинҳо шуда олимони тоҷик ба тадқиқоте шурӯъ намуданд ки ба хуҷайраҳои об вобаста аст. ба хулоса омадем ки сарчашмаи обҳое ки аз мо ҳастанд онҳо пиряхӣ ҳастанд ё ин ки аз барф ҳастанд ё ки аз куҷо ба оби мо ҳамроҳ шуданд ба тариқи изотопҳо мо онро меомӯзем. ин омӯзиши изотопӣ ба мо муайян мекунад ки чӣ гуна об ҳастак, оби пир аст, оби ёш аст ва умуман изотоп гуфта ин як ҳудуди ё ки марҳилаи нави омӯзиши пиряхҳо аст ки дар сатҳи ҷаҳонӣ онҳо ангушшуморанд ва барои ҳамин ҳам маркази моро дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф мекунанд ба он хотир ки мо тадқиқотҳои мо аз нуқтаи назари илмӣ асоснок ва бунёдӣ мебошанд. мо ҳозир ҳатто радиоизотопиро мо мехоҳем бароҳ монем. Радиоизотопие ки ҳастанд онҳо ҳазорҳо солро дар бар мегиранд. Бо воситаи онҳо мо аниқ бояд муайян кунем ин дар дурбиниҳои мо ҳастак пиряхи Феченко чанд сол дорад, чанд ҳазор сол дорад. як қисми пиряхе ки мо мегирем муайян мекунем ки дар кадом давра хушксолӣ буд ё сербориш буд. тариқи омӯзиши изотипҳои ядрои об илми ҷаҳонӣ ба суолҳои зиёде ҷавоб хоҳад ёфт. алҳол дар марказ аз ҳисоби олимони ҷавон озмоишгоҳи сифати об, изотипҳо ва санитария ташкил шуда ҳар як ҷузъиёт дар машғулиятҳои илмӣ коркард мегардад. аз ҳавзаҳои дарёе ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд яке аз ҳавзаи хеле ҳам ҷолиби диққат ва диққатҷалбкунанда гӯям хато намегирам, ин дарёи Хингоб аст ва болоби дарёи Хингоб. Боло ягона дарёе аст ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад ва куллан дар зери назорат бояд бошад. мо дар болоби дарёи Хингоб аз соли 2021 сар карда мо стансияо насб кардагем ки дар болоби дарёи Нисай махсусан пиряхи 385 мавҷуд аст ки пиряхи калонтарин дар ҳамон ҳавзаи дарёи Нисай мебошад ки оби вай ба дарёи Хингоб ҷорӣ мешавад. Стансияо насб кардагем ва дар соли 2023 бошад мо экспедитсияҳои тадқиқоти саҳроӣ ташкил карда мешавад. ҳар як экспедитсия нақшаи хоси худро дорад. масалан омӯзиши пиряхҳои ҳавзаи дарёи Хингоб ки аз чанд марҳила иборат буд. ҳавзаи мазкур боз ба минтақаи махсуси пиряхӣ тақсим гардида ҳамин гуна дарёи Хингоб зиёда аз 30 шохоб дорад ва ин шохобҳо дар навзеҳои гуногун ба дарёи Хингоб мерезанд ва дарозии дарёи Хингоб дар маҷмӯъ 205 километрро ташкил мекунад ва як аҷобати ин шохобҳо дар он аст ки ҳар кадоми он ранги худро дорад. айни ҳол мо дар назди шохоби рангов истодаем ки аз пасманзари ё беҳтараш аз пошнаи қаторкӯҳи Пётр як аз ноҳияҳои Точикобод ва Лахш саршор мегирад аз пиряхҳои ки
беш аз 400 000 сол умр доранд ва ҳамин гуна омада ба дарёи Хинго мерезад ва тӯли ин шохҳо бошад тақрибан 150 километрро ташкил медиҳад ва аз он ки ин шохобҳо ранги гуногун доранд, яке ранги қирмизӣ дорад, дигаре гулобӣ ва дигаре хокистарӣ ва дар маҷмӯъ онҳо дар Хинго боз як ранги дигарро мегиранд. ва албатта ҳама ин бойгарӣ аст ва ин неъматро табиат ба сарзамини паҳновари мо Тоҷикистон ато кардааст ва ин дарёҳо бойгарии мо мебошанд. ҳар кадоми он алоҳида мавриди омӯзиш қарор дода мешавад. ҳар кадоми ҳавза чун ситарагӣ бо 12 пирях ва писода 17 пирях мавриди таҳқиқ қарор гирифта, ҳамчун пиряхи бузурги гармо бо масоҳати 114 километри мураббаъ ва дарозии 30 километр чун ҳавзаи махсус ба экспедитсияҳои илмӣ фаро гирифта шудаанд. пиряхи ки дар пеши назаротон истодааст дараи урфат мебошад. хело ҳам пиряхи калон аст. тақрибан 25-30 метрам зиёдтар мебошад. ғафси пирях дарозияш ягон 700-800 метр, паҳноияш ҳам 300-400 метрам зиёдтар аст. вале таназзули пиряхҳо ҳамчун бойгарӣ ва мувозинати табиат нигароникунанда мебошад. дар ин ҷо пиряхи гарморо мо мушоҳида кардистем ки дар 50 соли охир чӣ гуна ҳаракат мекунад ва мо дида истодаем ки дар 10 соли охир пирях аз қисми болоӣ ҳаракат карда истодааст ба қисми поёнӣ ва инро мо бо аксҳои кайҳонӣ мушоҳидат мекунем ва маълум мекунем ки чӣ қадар амин пирях ҳаракат карда истодааст ва мушоҳидаҳои мо нишон доданд ки тобистони соли 2022 пиряхи гармо ба 500 метр ба пеш ҳаракат кардааст. солҳои охир пиряхи гармо тақрибан 6 километр пиряхи гармо ақибнишинӣ кардааст, об шуда истодааст. мисол пиряхи гармо аз шохаҳо иборатанд ки онҳо низ ҳаракаткунанда ҳастанд ва иловагӣ бар ҳаҷми пиряхи гармо онҳо бо массаи зиёд илова мекунанд ки дар баъзе ҳолатҳо ҳамун сурати ҳаракати гарморо метезонанд. омӯзиши пиряхҳо худ илми каме мушкил аст, чунки ҳаракати пиряхҳоро пешгӯӣ кардан мушкил аст ва мо доимо бояд назорат кунем ки дар кадом ҳолат ҳастанд. бинобар ин доимо мо аз маълумотҳои навъи аксҳои кайҳонӣ истифода мебарем. мо бо ду тарз пиряхҳоро омӯзиш мекунем, ин зондиронии фосилавӣ ва бевосита дар пиряхҳо кор кардан, яъне ки экспедитсияҳо ташкил мекунем ва дар он экспедитсияҳо мо пиряхҳоро омӯзиш мекунем. дақиқтарин маълумотҳоро мо дар экспедитсияҳо мегирем, яъне ки ин ду коре ки мо ба анҷом мерасонем яке дигареро пурра мекунад. чун ин вазъ дар саросари ҷаҳон бо таъсири тағйирёбии иқлим ба амал омада, алҳол олимон омили гуногунро меомӯзанд. чаро гармӣ ба баландиҳои дастнорас ҳам таъсир мекунад? раванди ҳаракати ботҳое ки моддаҳои зарарнокро тариқи атмосфера ба дигар ҷойҳо кӯчиш медиҳанд чӣ гуна мониторинг намуд ва манбааш бештар ба кадом минтақаҳои ҷаҳон дахл дорад? дар сатҳи ҷаҳонӣ нисбат ба чанголуд ва хоколуд шудани пиряхҳо, яъне ки бо металлҳои вазнин ва изотопҳо ва дигар маводҳо олуда шудани пиряхҳо хеле ҳам ин як марҳилаи баҳсталаб аст. омӯзиши хеле ҳам дақиқ номоянд мекунад. мисол тадқиқотҳои мо имконият медиҳанд ки мо ҳатто як заррае ки ба болои пирях омада шиштааст онро муайян кунем ки аз куҷо омадааст, ба кадом самт омадааст, вобаста ба вазидани шамол ва ҳаракати ҳаво. инро дақиқ муайян карда мешавад. лекин он тадқиқотҳое ҳастанд, боз тадқиқотҳои гидрохимиявӣ ҳастанд, яъне ки омӯзиши металлҳои вазнин ва миқдори элементҳои химиявӣ дар пиряхҳо.
коҳишёбии ҳавзаи пиряхҳоро дар сатҳи ҷаҳонӣ олимони мамлакатҳо яке аз масъалаи муҳим шумурда, дар ҳошияи иқдоми ҷумҳурии Тоҷикистон муттаҳид шудани муассисаҳои илмии дунё худ башорати нек аст ва кураи замин дар роҳҳои бартараф кардани хавфҳои экологӣ ба хулосаҳои амиқ мерасанд. мисол тадқиқотҳои дар болооби қизилсӯ ки мо ҳозир баралмас ва қизилсӯро мо тадқиқ карда истем, тадқиқотҳои дусолаи мо нишон доданд ки пиряхҳое ки қабати онҳо аз 30-40 сантиметр зиёд хокпӯш ҳастанд, камтар об мешаванд. ба минтақаҳое ки 5-10 сантиметр ё ки хокпӯш нестанд, онҳо зиёд аз об шуда истоданд. ин чунин тадқиқотҳоро мо дорем. яъне ки онҳо марена мегӯянд, ин шикастапораҳои ҳамон кӯҳи ҷисмҳои кӯҳӣ ҳастанд ки пиряхро мепӯшонанд ва онҳо яке аз роҳҳои пешгирӣ карданд. лекин масъалаи дигар, яъне ки элементҳои бегона ва зарраҳои худе ки бегона ҳангоми дар болои пирях ҷамъ мешаванд, ин албатта ташвишовар аст. раванди обшавии пиряхҳое ки дар он миқдори ҷинсҳои кӯҳӣ ё ки такшонҳо дорад ва минтақае ки такшон надорад, онро муқоиса карда мо метавонем муайян кунем ки дар ҳолати обшавӣ таъсир мерасонад ки таъсир намерасонад. коҳишёбии ҳавзаи пиряхҳо дар ҳудуди Тоҷикистон дар 40 соли охир ба мушоҳида расида, тибқи мониторинги махсус аксари онҳо масоати худро кам кардаанд. дар ин ҷо як аз моделҳое ки мо истифода мебарем ғавсии пиряхро нишон медиҳад ва ин пирях айни замон пиряхи батрут аст ки дар ин ҷо ғавсии пиряхро нишон додааст ва аз ҳама нуқтаи ғавстарини 366 метрро ташкил медиҳад ки бо ранги сурхи широ шудааст ва ба тунук шудани ях ранги он сабз мешавад ва мо мебинем ки ҳамин минтақа аз ҳама минтақаи ғавстарини пиряхи батрут аст. ҳамзамон мо пиряхи феченко ва дар ин ҷо нишон додааст нуқтаи ғавстарини пирях ва нуқтаи тунуктарини яхи пиряхи феченко ва ин натиҷаҳоро мо бо воситаи зондирони фосилавӣ ба даст овардем ва ин натиҷаи зондирони фосилавӣ нишон медиҳад ки нуқтаи ғавстарини пиряхи феченко 785 метр аст ва албатта ин мушоҳидаи зондирони фосилавӣ аст ва барои пурра дақиқ кардани ғавсии ин пиряхи феченко ва дигар пиряхҳо бояд бо корҳои саҳроӣ, яъне ки бо истифода аз радарҳо дақиқтар муайян намоем ки ғавсии пиряхҳо чӣ гуна аст. ин модели мо нишон медиҳад ки ғавстарин нуқтаи пиряхи феченко 785 метрро ташкил медиҳад. дар баробари коҳишёбии пиряхҳо дар баъзе аз ҳавзаҳои пиряхии мамлакат зимни рақамгузорӣ ва тадқиқот маълум мегардад ки баъзеи он ҳудуди худро то рафт васеъ мегардонад ва пиряхҳое кашф мегарданд ки қаблан дар атласҳои солҳои 80-уми асри гузашта шомил нагардида буданд. аз ин рӯ мушоҳидаи фосилавӣ ва бевосита басо зарур мебошанд. чунин вазъ дар саросари ҷаҳон бо таъсири тағйирёбии иқлим ба чашм расида. масалан дар ҳавзаи пиряхҳои ҳавзаи сурхоб дар минтақаи лахш пиряхе бо номи баралас нишон дод ки аз таъсири гармӣ борҳо сели пиряхиро ба вуҷуд овардааст. муҳаққиқони марказ дар мавзеъҳои мазкур дастгоҳҳои мушоҳидаи фосилавиро насб карда чандин экспедитсияҳои илмӣ ташкил намуданд. чунин экспедитсияҳои илмӣ дар ҳавзаи болооби дарёҳои кофарниҳону варзоб пайваста сурат гирифта дар экспедитсияҳои илмӣ ҳамкорон аз дигар кишварҳо ҷалб карда мешаванд. ҳамкорӣ бо ҳамкасбони тоҷикистонӣ барои табодули таҷриба басо муфид мебошад. мо дар заминаи таҳқиқи метеорологӣ ва гидрологӣ метавонем муайян намоем ки пиряхҳо дар кадом ҳолат мебошанд. алҳол илми пиряхшиносӣ дар гидрологияи изотопӣ рӯй овардааст ки барои соҳа бисёр муҳим мебошад ки сохтори пиряхҳо аз рӯи зарра молекулаҳо обро ташхис менамоянд ва аз ҳама муҳим аз натиҷаи бо ҳамоии молекулаҳо чун пирях ба бисёр саволҳо ҷавоб ҷустан мумкин аст ва олимони тоҷик дар ин масъала ба пешравиҳо ноил шудаанд. дар маркази омӯзиши пиряхҳо бо мақсади омода кардани бонувони пиряхшинос пайваста машғулиятҳо баргузор мегарданд. аслан як гурӯҳ бонувон номзади илмҳои тиб дилором қаюмова, ходимони илмӣ адолат давлатова,
земфира лаблабунова ва бибигулёрова дар чандин экспедитсияҳои илмӣ дар ҳавзаи кӯли карокул дар ноҳияи мурғоб, ҳавзаи болооби дарёҳои сурхобу варзоб дар баландиҳои 5000 метр аз сатҳи баҳр иштирок намуданд. ба экспедитсияи тадқиқотии илмӣ дар ҳавзаи дарёи ғун ва ҳавзаи кӯли каракул баромадем. мақсад аз ин ташкили экспедитсияҳо ин муайян намудани вазъи имрӯзаи пиряхҳо дар шароити тағйирёбии иқлим мебошад, инчунин омӯзиши мушоҳидаҳои стандартӣ метеорологӣ дар пиряхи рақами 139, пиряхи рақами 457 муайян намудани ҳолати иқлим ва шароити ҷуғрофии минтақаҳо мебошад. дар рафти экспедитсия мо коҳишёбии пиряхҳоро ба воситаи рекаҳо муайян намудем. баланду пастшавии кӯлҳои пиряхиро ба воситаи сенсорҳо муайян кардем. Инчунин ба воситаи камераҳо, веб-камераҳо ва дронҳо тағйирёбии пиряхҳоро муайян намудем. маълумотҳои метеостансияҳои метеорологиро ҷамъоварӣ намудем. маҳфили бо унвони иқлимшиносӣ маркази омӯзиши пиряхҳо бо мақсади баландбардоштани сатҳи дониши занон оид ба пиряхҳо, тарзи истифодаи таҷҳизоти кӯҳнавардӣ, омӯзиши сифати пиряху тармаҳо ва оби дарёву рудхонаҳо таъсис дода шуда. дар он ҳамзамон мутахассисони олимон аз дигар ниҳодҳои илмӣ иштирок менамоянд. дар мо қариб аз 10 нафар зиёд ҳастанд. 10 нафар бонувоне ҳастанд ки баробари мардон, баробари ҷавонмардони мо то 4 ва 5000 метр баланд мебуроянд. ин албатта дастовар. ҳатто дар конференсҳои байналмилалӣ ва ҷаҳоние ки мисол ман иштирок мекунам ё ки дар бораи хонумон гап мезананд ва онҳо дар таҷрибаанд ки чӣ гуна хонумон кӯҳнавард шуданд. ин албатта як дастоварди на ин ки марказ, дастоварди ин академияи миллӣ ҳаст, дастоварди ҷумҳурӣ аст, барои он ки хонумонро ҳозир дар сатҳи ҷаҳонӣ ба хубӣ мешиносанд. мо бо онҳо омӯзиши алоҳида мегузаронем. онҳоро аз тарафи ҷисмонӣ ва аз тарафи истифодаи техникӣ мо ҳаматарафа тайёр мекунем, барое ки бидуни тайёр намудан, бидуни техникаи кӯҳнавардӣ ба он ҷо баромадан хеле хавф дорад ва умуман баромадан ба 4-5 метр ин норасогӣ нафаскашӣ ба миён меорад ва на ҳар як нафар дар он ҷо тоқати ҳамеро бояд бохоҳад кард ки мисол дар баландии 4000 метр боз шурф, яъне ки барфро то чуқури 3-4 метр мо бояд канем. қабатҳои онро омӯзем ки чӣ хел ҷавси обнокии онҳо чӣ хел аст, барои пешгӯ кардани обнокии дарё. дар ҳамаи онҳо хонумони мо иштирок мекунанд ва инчунин бо моделсозии онҳо кор мекунанд ва ба пешгӯӣ ва моделсозӣ онҳо пурра ба талаботҳои ҷаҳонӣ ки барои омӯзиш ва кормандони пиряхшинос ҳастанд пурра ҷавобгоҳ ҳастанд. дар баробари маҳфил ҳамчунин анҷумани занон ва пиряхҳо зумраи бонувони муҳаққиқро гирд овардааст ки дар бахшҳои ҳифзи муҳити зист, гидрогеология, фармакология, биология, тиб ва амнияти радиатсионии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба ҳайси номзад ва докторони илм фаъолияти пурсамар доранд. омода ҳастам ба рӯи ҳамчун доктори илмҳои тиб барои тавсия додан дар ин ё он масъалаҳое ки бевосита бо тиб пайваста ҳастанд. Масалан, агар ин вобаста аз экспедитсияҳое ки дар ҳамин маркази пиряхшиносӣ ва анҷумани онҳо ҳар сол гузошта мешавад расман давр ба давр, тавсияҳои бевоситаи худро диҳам барои он ки ҳар як чиз пеш аз амал бояд ҳамаҷониба тарафҳои манфию мусбаташро мо ба инобат гирифта пас амал binamоем ва фикрронии илмӣ дошта бошем ки ҳангоми амал карданамо ба натиҷаҳои дақиқтар омода гардему дастрас бошем. дар ҳошияи иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардидани соли 2025 марҳилаи омӯзишу ҳифзи манбаъҳои обии сайёра, дастрасии он ба аҳолӣ ва ҳифзи экологиро дар раванди тағйирёбии иқлимро пешбинӣ намуда мутахассисони соҳа аз ҷумла бонувон бо як роҳбаландӣ тасмим гирифтанд ки солҳои 2023 то соли 2025 дар экспедитсияҳои илмӣ ба пиряхҳои мамлакат ҳамчун муҳаққиқ иштирок ва саҳми худро дар омӯзишу ҳифзи пиряхҳо гузоранд. дар доираи стратегияи миллии баланд бардоштани нақши зан дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021-2030 анҷумани занҳои пиряхшинос, муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи илмҳои Тоҷикистон
ташкилотест ки бонувони мутахассисро ки ба тадқиқ ва омӯзиши пиряхҳо машғуланд муттаҳид намояд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти анҷуман ин ташкил ва иштирок дар чорабиниҳои илмию амалӣ мебошад. Анҷумани мазкур соли 2018 ба мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои баланд бардоштани нақши занон дар омӯзиши пиряхҳо таъсис дода шудааст. Дар маркази пиряхшиносӣ албатта ҳамаи дастовардҳо бо шарофати сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш бурда мешавад. ҳамин гуна ҳар як машғулият пеш аз экспедитсия сурат гирифта махсусиятҳои хоси ҳавзаи пиряхҳо ба назар гирифта мешаванд. яке аз қисматҳои хавфтарини пирях ин қисмати аккумулятсионӣ мебошад ки дар он ҷо тарқишҳои ки аз 50-600 метр пайдо шудааст. барои баромадан ба ин қисмат мо бояд бо чунин лавозимотҳо таъмин карда шавад. аз ҷумла ин номаш кошки ки барои баромадан ба болои пирях пӯшида мешавад. ин аз лағжиш нигоҳ медорад. банд барои баромадан ба қисмати аккумулятсионӣ мебошад. барои 4 нафар бошад 50 метр, барои 6 нафар бошад то 60 метр банд муқаррар карда шудааст. ва ин чизе ки мебинем ин дедабур ном дорад. барои ягон нафаре ки дар тарқишҳо биафтад метавонем бо воситаи ин мо худро маҳкам карда ва одаме ки дар поён ғалтидааст метавонем ки онро наҷот диҳем. ҳар сола пеш аз ташкил намудани экспедитсияҳо тамоми таҷҳизотҳои экспедитсионӣ аз ташхис гузаронда мешавад барои бехайфӣ ва босамар буд намудани корҳои саҳроӣ. дар болои пирях ду усули алоқа истифода бурда мешавад. яке аз онҳо радиоалоқа ва дигараш бошад алоқаи маҳворагӣ бошад бе маҳдудият аст ва алоқаи радиоӣ бошад. ин аз 5 то 10 километр метавонад масофаро алоқа намояд. дар экспедитсия бошад ба ҳолати табиӣ ғайриинтизор дучор шудан мумкин аст. гузаштан аз тархишҳо басо хафнок буда дар баъзе аз ҳолатҳо дар чашм намоён нестанд. ҳоло экспедитсияи навбатӣ дар ҳавзаи болооби дарёи Хингоб мавзеи нусай ҷараён дорад. дар назди пиряхҳо ҳайвонҳои нодирро ба чашм мерасад ки бениҳоят таъсироти хуб мебахшад ва ҳар соле ки мо экспедитсия ташкил менамем дар баландакоҳҳо мо ҳайвонҳои нодир аз ҷумла бузои кӯҳии Марко Поло ба назар мерасад ва ин барои инсон таъсироти хуб мебахшад. пиряхшиносӣ илми муосир аст ва бисёр паҳлӯҳои норӯшан дорад ки муҳаққиқонро барои омӯзиши бештар ҳавасманд месозад. ҳоло олимони марказ ба омӯзиши манбаъҳои яхбандии абадӣ яъне пиряхҳои зеризаминии ҳудуди Тоҷикистон оғоз намуданд ки дар ин самт дар водии Бартанг, ҳудуди Кӯли Сарез, ноҳияи Мурғоб тадқиқотҳо сурат гирифтанд. моҳи сентябр марказ бо якчанд зерсохторҳои Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ба Кӯли Сарез сафарбар шуданд кормандони маркази омӯзиши пиряхҳо. мо ба тариқи зондикунонии фосилавӣ дар ин ҷо муайян кардем ки дар ҳавзаи Кӯли Сарез низ яхбандиҳои абадӣ вуҷуд дорад ва хурсандона мо дар тӯли 3 шабона рӯз ба Кӯли Сарез раҳбор шудем. аз охир он деҳаи аҳолинишине ки дар ноҳияи Рӯшон қарор дорад, деҳаи Барчидев, ба мошин рафтем ва он сун то Кӯли Сарез 1.5 шабона рӯз пиёда 25 километрро тай намудем ва таҳқиқоте ки дар ҳавзаи Кӯли Шадао мо бурдем, пайдоиши Кӯли Шадао ва Кӯли Сарез айнан як хел мебошанд, дар натиҷаи канду шудани кӯҳ пайдо шуданд ва мо бо воситаи заврақҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз Кӯли Шадао убур кардем ва 8 километр роҳи мо барои расидан ба ин яхбандии абадӣ наздик шуд ва рафтем ба чашми худ яхбандии абадиро дидем ва шурф кандем.
дар 1.5 метр чуқурӣ яхи кристаллиро мушоҳида кардем ва дар ҳақиқат бовар кардем ки яхмандии абадӣ низ маҷмӯи захираи об мебошад ва дар назди забонаи яхбандиҳои абадӣ ба чашми худ дидем ки чашмаҳо дарахтҳо сабзиданд, шабар шудааст. Мисол ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ҳамин ҷо манбаи об вуҷуд дорад. ҳамчунин аз тариқи мушоҳидаҳои фосилавӣ ҳолати пиряхҳои ҷаҳон ҳам мавриди омӯзиш қарор дода мешавад ки барои таҳияи маводи илмӣ зарур мебошад. мақсади аввалин дараҷаи мо ин пиряхҳои тоҷикистон аст ки мо аксарият вақти худро дар ин самт сарфа мекунем ва инчунин пиряхҳои ҷаҳониро низ мо мушоҳида мекунем, аз он ҷумла пиряхҳои Антарктида. чале ки маълум гашт дар рӯзҳои охир яке аз қисми азими яхи аз Антарктида канда шуд, дастгоҳ дар назди пирях насб карда шудааст ва мо имконият медиҳад ки ҳолати метеорологии назди пиряхро маълум кунем ва таъсири онро, таъсири буду ҳаво ба пиряхро муайян кунем. пиряхҳо дар кӯҳистони баланд ҳаргиз хомӯш нестанд. маҷрои дарёҳо аз қатраҳо ибтидо гирифта то дориҳои дур мераванд. умуман бисёр дарёҳои мо инҳо ёки сарчашмаи асосии онҳо пиряхҳо аст, пиряхҳо ва барфӣ аст ва обҳои зеризаминӣ ва боришот. ва дар солҳои мисол мушоҳидаҳои солҳои тӯлонӣ нишон медиҳанд ки то моҳҳои албатта моҳҳои май, июн ва июл, аввалҳои июл, инҳо асосан обнокии дарёҳо вобастагӣ доранд ба барфу борон ва умуман машинан аз барф. аз моҳи июл, охири июл, август сар кард то моҳи сентябр обнокии дарёҳои мо вобастагӣ доранд ба пиряхҳо. лекин дар солҳои хушксолӣ, дар ки боришот кам ҳастанд, обнокии дарёҳо масалан дар давраҳои мӯътадил ҳамагӣ 15-20% ташкил кунанд. дар солҳои хушксолӣ обҳои пиряхҳо то 50 ва 60% обнокии дарёҳоро ташкил мекунанд. илм канор надорад ва талабаш омӯхтану пажӯҳиши ҳамешагиро дорад. дар ин раванд муаммоҳо кушода мешаванд ва роҳи ҳал пайдо мешавад, вале бо иродаи қавӣ чун муҳаққиқ эҳсоси масъулият доштан аст. бо дастгириҳои давлатӣ ба сафи муҳаққиқон пайвастани мутахассисони ҷавон маънои рушди илмро дорад. дурнамо ибтидоест ки заминааш имрӯз фаро расидааст. соли 2023 дар тоҷикистон фасли зимистон мӯътадил буд, яъне барф то ҳадди меъёр борид. саршории пиряхҳо аз захираҳои барфӣ башорат ба нумӯи баракату неъмат бошад. кадом ҳолат аст, боришот чӣ гуна аст ва ҳозир мисол то моҳи май мо тадқиқотҳои омӯзиши қабати барфро дар роҳ мондем ва нишондодҳои аввалие ки мо дорем моҳи январ, албатта боришот аз меъёр хелеам зиёд аст. ҳавзаи пиряхҳои тоҷикистон 6% масоҳати мамлакатро ташкил медиҳад, вале барои саршории қариб 600 000 километри мураббаъ дар осиёи миёна ҳамчун манбаи кишоварзӣ ва дорои иқтидори 500 миллиард киловатт-соат энергияи барқро дорад. баъди ин рақамҳо дар бораи аҳамият ва нодирияти ин бойгарӣ фақат гуфтан мумкин аст ки табиати моро ҳар ваҷабаш ба тилло баробар аст, балки баҳо надорад. дар ҳошияи татбиқи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, маркази омӯзиши пиряхҳо тасмим гирифтааст ки шабакаи омӯзиши пиряхҳоро дар баландиҳои 3500 то 5000 метр мукаммал намоянд. пойгоҳи обҳавошиносӣ ба номи Горбуновро дар пиряхи Федченко дубора фаъол гардонида, атласи пиряхҳои Тоҷикистон иборат аз 12 ҷилдро нашр карда, пойгоҳҳои доиму амалкунандаро дар ҳавзаи пиряхҳо ташкил намоянд. фаввора задани дарёҳо аз қари пиряхҳо ва сахту кристаллӣ будани сатҳаш намои сарсабзиву дар ҳолати мӯътадил будани экосистемаро дорад. ба ҳар сурат эҳтиёт кардани пиряхҳо басо зарур буд, зеро захираест ки дар табиат ба манфиати инсонияту мавҷудот офарида мешавад.